Машааллоҳ, мусафеда бибинӣ, дар нами дами пирӣ кор мекунад, талбандагӣ намекунад. Яхе худозадои ёшо даҳанои дари мачита гирифтагӣ талбандагӣ мекунанд. Сумотонанам хали мусафедода бите. Машааллоҳ, нигоҳ кунед, ба худо мӯи танам хесеста. Бобиҷон, ин ноко чанд сума? 18 сомон. Машааллоҳ, кори хуб мекунед. Ягон чи дар кор нест, ира барои мусафеди кор мекунӣ, талбандагӣ намекунӣ, барои ҳамин омадам дидимат. Омин. Эй Парвардигор, ман як бандаи гунаҳгори осии ту. Омин. Таоло ин ҷонмарда ки ба мо сажда мекунад, худои шоша қабул кунад. Гузаштагиҳошо ноҳое ки аз дорукалом рафтагӣ, ҳафт ки падари ҳафт мо дуо кунад, ҷаннат кунад. Омин. Худо худ умри дароз битон, фарзандон Омин. аз балоҳои осмону замину нигоҳ бидорад дар ин моҳи бузург. Омин. Худо оида шаҳиди соҳиби худо. Омин. Аллоҳу акбар. Бародарҷоно, мусафед раҳи ваҳдата тарафи Файзобод рафтанай, ҳичиам нагире, я омада бобиҷонмона хабар гире. Алло нигаҳбон, бобиҷон, алло нигаҳбон. Мусафед қати гап задем, бовар кунем, мусафеди тиллоӣ чиса аз барои Аллоҳ ки ҳамис қати гузаште, я бифро ягон мева ки ҳам мусафеда бигире, ки зиндагии мусафед пеш бирава. Бародарое ки мехоҳӣ границаро пересекать бикунӣ, акай Аҳмада ба шумо тавсия метавам, ки ака одами боваринокай. Москва Қазоқистон, Питер Қазоқистонам ҳастай. Кадоме ки рафтанияй, бидро аной ма, короче, занг бизанӣ, бинависе, иншааллоҳ скидкаи биқагитон мекунам. Алло нигаҳбонтон бошад.